муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали вилояти хатлон ва идораҳои зертобаи он дар нимсолаи аввали соли равон баҳри иҷрои нақша дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, раҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон таъмини талаботи кодекси ҷангали ҷумҳурии тоҷикистон ва иҷрои барномаҳои давлатӣ корҳои мушаххасро анҷом бахшиданд. бахусус дар самти бунёду барқарорсозии ҷангал ва се намудани ниҳолхонаҳо дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта самти кор ба куллӣ тағйир ёфт. вазифаи асосии кормандони хоҷагии ҷангал ин бунёд ва барқароркунии ҷангал, ҳифзу муҳофизати ҷангалзорҳо мебошад, ки ҳамаи хоҷагиҳои ҷангали вилоят яъне дар иҷрои нақшаҳое ки ба зиммаи худ гирифтанд оиди бунёду барқароркунии ҷангалзорҳо, ташкил намудани ниҳолхонаҳои хурд ва ғайраҳо, яъне аз тарафи хоҷагиҳои ҷангал дар халтачаҳои полиэтиленӣ писта боз мана тибқи супоришҳои муҳтарам ҷаноби олӣ мана парвариши павлонияро хоҷагиҳои ҷангал ба роҳ монданд, ки мана дар ниҳолхонаи минтақаи Кӯлоб зиёда аз 20,000 бех ниҳоли павлонияро парвариш карда истоданд. воқеан корҳои бунёд кардани ҷангал дар майдони 555 гектар 128%, плантатсия дар майдони 114 гектар ва барқароркунӣ бошад дар майдони 874 гектар 106% таъмин гардид, ки 61 гектар дар муқоиса нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. майдони умумии ҷангалҳои бунёдгардида 6,5 гектар чормағз, 381 гектар писта, 0,8 гектар бодом, 15 гектар хуч, 39 гектар мевадиҳанда, 100 гектар саксаул ва 12,4 гектарро бошад намуди ҷангалҳои омехта ташкил медиҳад. барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 пайи амал қарор дошта, ҷиҳати амалигардонии барномаи кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар шафати шоҳроҳо ва талу теппаҳо гирду атрофи идораҳо ба миқдори зиёда аз 31719 бех ниҳолҳо шинонда шудааст, ки аз он 17292 бех ниҳоли мевадиҳанда, 14470 бех ниҳолҳои ҳамешасабз мебошанд. ба миқдори 7225 бех гулҳои архела шинонида шудааст. зарур аст ки пеши роҳи хушшавии ниҳолҳо гирифта шавад ва парвариши ниҳолҳо ва гулу бутаҳо дуруст баро монда шавад. ҳифзи ҷангал самти дигари фаъолияти кормандону мутахассисон ва ҷангалбонҳои вилоятро ташкил медиҳад. дар ин самт ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ густариш меёбад. нимсолаи аввали соли равон 337 адад санадҳои қонунвайронкунии ҷангал ба маблағи 151,224 сомонӣ тартиб дода шуда буд. аз маблағи зарари умумирасонидашуда 155,177 сомонӣ рӯёнида шуда, ба маблағи 5,008 сомонӣ барои баррасӣ ба суд равона шуда буд. маблағ пурра рӯёнида шудааст. дар маҷмӯъ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 40 санад ба маблағи 34,091 сомонӣ зиёд мебошад. парвариши нигоҳубини ниҳолҳои ҷангал, яъне дар ниҳолхонаҳо ташкил намудани манамин ниҳолҳое ки хоси ҷангаланд, мо аллакай мана зиёда аз 100,000 бехи ниҳоли пистаро дар муассисаи давлати хоҷагии ҷангал парвариш карда истодаем, ки дар ҳолати пайдо шудани ҳолати нарм шудани заминҳо бурда ба кӯҳҳо, яъне ҳаминҳоро мешинонем. ва ба ғайр аз ин мана тибқи барнома дар хоҷагиҳои ҷангали вилоят ниҳолхонаҳо ташкил карда шудааст, ки мо аз он ҷумла мо низ дар майдони 2 гектар ниҳолхона ташкил кардагем. дар он ҷо ниҳолҳои арча, ниҳолҳои павлония ва дигар намуди ниҳолҳоро парвариш карда истодаем, то ки дар оянда мана ин ниҳолро дар умуман миқёси вилоят шумораи ниҳолҳоро зиёд намоем. то 2040 ин супориш аст. мо бояд ниҳолхонаҳо ташкил намуда шумораи ниҳолҳоро
ниҳолҳои хоси ҷангалро зиёд намоед. дар ҷамъомад роҳбарону масъулини идораҳои зертобаи хоҷагии ҷангали вилоят нисбати роҳ додан ба камбудиҳо ҷиддӣ пурсон шуда дар назди онҳо баҳри беҳбудии кор вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Намозалии Эргаш, Ахбор.